салом дӯстон, дарси сеюми анатомиро оғоз мекунем. Мо омада будем ба бофтаи асабӣ. Бофтаи асаб чист? Бофтаи асаб чуноне ки дар расм тасвир ёфтааст, аз ду қисм иборат аст. Дорад ҳуҷайра ва дорад моеъ. Ранги дигар бофтаҳо, бофтаи асаб ду қисм дорад: ҳуҷайра ва моеъ. Моеъи бофтаи асабро ликвор меноманд. Моеъи бофтаи асабро ликвор меноманд. ҳуҷайраҳои бофтаи асабро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд: ҳуҷайраҳои асосӣ ва ҳуҷайраҳои ҳамроҳ ёки иловагӣ. Ҳуҷайраи асосии бофтаи асаб, инами ҳуҷайраҳои зард, ном дорад нейрон. Ном дорад чӣ? Нейрон. ҳуҷайраҳои ҳамроҳ ё иловагии бофтаи асаб бошад, ном дорад инами ҳуҷайраҳои сурх, инами ҳуҷайраҳо, ин ҳуҷайраҳои иловагӣ. Ном дорад чӣ? Нейроглия. Нейрон ин воҳиди сохторӣ ва функсионалии бофтаи асаб. Яъне воҳиди сохторӣ ва функсионалии бофтаи асаб ин нейрон аст. Воҳиди сохторӣ ва функсионалии бофтаи мушакӣ миосит аст. воҳиди сохторӣ ва функсионалии бофтаи асаб чи аст? Нейрон аст. Нейроглия дар бофтаи асаб ҳуҷайраҳои ёридиҳанда, ёрирасон буда, миқдораш нисбат ба нейрон 10 маротиба зиёд аст. Дар бофтаи асаб, дар расм чӣ бофтаи асаб тасвир ёфтааст? Мо гуфтем дар байни ҳуҷайраҳо моеъ дида мешавад, моеъи байниҳуҷайравӣ. Моеъи байниҳуҷайравии бофтаи асабро ликвор меноманд. Чӣ меноманд? Ликвор. Ва ҳуҷайраҳояш ду хел мешавад: ҳуҷайраи асосӣ ва ҳуҷайраи ҳамроҳ. Ҳамроҳ нейроглия ки 10 маротиба нисбат ба нейрон зиёд аст. Асосӣ нейрон ки онро воҳиди сохторӣ ва функсионалии бофтаи асаб меноманд. Вазифаи асосии бофтаи асабро нейрон иҷро мекунад. Хулоса ин буд якум қисми мавзӯи бофтаи асаб. Мегзарем аз ин қисм чӣ саволҳо шуда метавонад? Бофтаи асаб аз кадом қисмҳо иборат аст? Мо аллакай гуфтем ҳуҷайра ва моеъ. ҳуҷайраҳои асосӣ ва ҳамроҳи бофтаи асаб, асосиш нейрон, ҳамроҳаш нейроглия ном дорад. Моеъи байниҳуҷайравии бофтаи асаб, яъне моеъи байниҳуҷайравиашро чӣ меноманд? Ликвор. Воҳиди сохторӣ ва функсионалии бофтаи асаб чӣ ба ҳисоб меравад? Нейрон. Миқдори нейроглия нисбат ба нейрон чанд қадар зиёд аст? Мо гуфтем аллакай миқдори нейроглия нисбат ба нейрон 10 маротиба зиёд аст. Мегзарем ба қисми дуюми бофтаи асаб. Мегзарем дар бораи нейрон. Нейрон аллакай гуфтем нейрон ин ҳуҷайраи асосии бофтаи асаб буда аз се қисм иборат аст. Якум қисм тана, дуюм аксон, сеюм чӣ? Дендрит. Инамиҷаш ном дорад тана, инамиҷа ном дорад чӣ? Инамиҷа ном дорад аксон, инаи шохаҳои майда ном дорад чӣ? Дендрит. Танаро бо ибораи дигар меноманд ҷасад ё сома. Аксонро бо ибораи дигар меноманд изофаи, яъне изофаи дароз. Изофаи чӣ? Дароз. Дендритро бо ибораи дигар меноманд изофаи кӯтоҳ. Дендритро бо ибораи дигар чӣ меноманд? Изофаи кӯтоҳ. Тана, вазифаи тана таҳлилкунӣ аст. Таҳлили ахбор. Вазифаи тана чӣ аст? Таҳлили ахбор. Вазифаи аксон, аксон ба мушак пайваста аст. Яъне охири аксон ба чӣ пайваста аст? Ба мушак. яъне ҳаракатро ба вуҷуд меорад. Вазифаи чиро иҷро мекунад? Вазифаи ҳаракатиро иҷро мекунад. Ва дендрит бошад, дендритҳо ба узвҳои ҳис пайваст, яъне ба рецепторҳо пайваст буда вазифаи ҳиссиёт қабулкуниро, вазифаи чиро? ҳиссиёт қабулкуниро иҷро мекунад. Хулоса мисол чӣ ки мо даста мо ба ягон гармӣ мерасад, дасти мо, пӯсти мо узви ҳисс аст. Дар пӯсти мо чӣ аст? Рецептор. Инамин чӣ аст? Рецептор аст. Рецептор
гармиро, ахбори муҳити берунаро ба импулси асаб табдил медиҳад ва ба дендрит метиҳад. вазифаи дендрит ҳиссиёт қабулкунӣ, яъне ҳиссиёта ба тана мебарад, яъне ҳиссиёт қабулкунӣ. вазифаи дендрит чи аст? ҳиссиёт қабулкунӣ. вақте ки ахбор ба тана меояд, мо аллакай мефаҳмем ки дастамо ба гармӣ расид. яъне вазифаи тана чи аст? таҳлилкунӣ, фаҳмидан, дарк кардан. вақте ки тана дарк мекунад, импулса ба аксон метиҳад. аксон ахборро ба куҷо мебарад? Ба мушак. ва мо дастмонро мегирем, яъне дастмонро кашиш мехӯрем. яъне азиза хулоса меояд ки тана вазифаи таҳлили ахбор, аксон вазифаи ҳаракатиро ба вуҷуд меорад, дендрит вазифаи чи? Ҳиссиёт қабулкуниро. яъне аксон ба куҷо пайваст аст? Ба мушак ёки ба узвҳои корӣ. дендрит ба куҷо пайваст аст? Ба рецептор. Ба куҷо? Рецептор ёки ба узвҳои ҳис мегӯянд. ёки ба узвҳои чи? Ба узвҳои ҳис пайваст. хулоса аксон аз калимаи юнонӣ гирифта шуда маънояш чи аст? Маънояш шоха аст. маънояш чи аст? Шоха. дендрит аз калимаи юнонӣ гирифта шуда маънояш дарахт. дендрит маънояш чи аст? дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.